ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Имрӯз 1 сентябри соли 2024 аст. Рӯзи донишро ба якояки шумо муборакбод мекунам. Ҳамон инсонҳое ки фарзандони худро имрӯз ба остонаҳои мактаб аввалин бор қадам мегузоранд ва он устодоне ки имрӯз фарзандони мардумро, фарзандони миллатро ҳамчун фарзанди худ қабул карда мегиранд, ман имрӯзро барояшон фархонда мехонам. Намедонам аз ҳисоби интернетҳо сус будан ин навор кай мегузарад, аммо имрӯз рӯзи 1 сентябр аст. Ман аз даргоҳи Яздони пок шукрона мекунам ки имрӯз фарзанди якумини ман ҳам ба ҳамин остонаи илму маърифат, ба остонаи муқаддаси мактаб қадам зад ва аз сабаби оне ки мо дар соҳаи мо наворбардорӣ аст, аз сабаби оне ки мо бо мактабҳо бисёр як робитаи зич дорем, аз ҳисоби оне ки дар мактабҳо аксбардориҳо мекунем ва наворбардориҳо мекунем дар ҷашнҳои мактабӣ ва аз баъзе масъалаҳо ки бохабар ҳастем. Ман аслан дар ҳар як масъала чанг заданро дӯст намедорам, аммо соҳа соҳаи худам ки ҳаст, ҳар рӯз дар пешорӯи худам ки мебарояд мехоҳам дар як мавзӯъ камакак суҳбат карда бошам. Мавзӯъ ҳамин гуна мавзӯъ аст: нисбати устодон, нисбати муаллимон беҳурмативу беэҳтиромӣ кардани фарзандони бархе аз мову шумо аст, ки баъд аз оне ки камакак ҳушёр мешаванд, камакак илм меомӯзанд ва камакак гапзаниро ки ёд ки мегиранд, пешорӯи устод беҳурматиҳо мекунанд, пешорӯи муаллимҳо ҳар гуна гапгардониҳову беҳурматиҳову масхараҳо мекунанд ва инро бозам баъзе аз нофаҳмҳо ба худ як қаҳрамонӣ мешуморанд, гӯё ки гапи худашонро нахӯрданд, гӯё ки гапашонро гуфта тонистанд. Ин қаҳрамонӣ нест, азизои дил, додаракҳои азиз, фарзандони гиромӣ, ин қаҳрамонӣ нест. ин ягон гуна ҷои таърифу тавсиф надорад. ман ба шумо бо сари баланд гуфта метавонам ки ин як пастдигарии инсонро ифода мекунад. зеро ки шумо агар аз ҳамин рӯзи худ якчандин сол ба пеш назар кунед, аз ҳамун ҳолате ки гаранг будеду чизеро намедонистеду ба остонаҳои мактаб вақто ки аз дастатон гирифта вориди мактаб карда буданду шумо ҳамчун як одами раҳгумзада намедонистед ки шуморо куҷо оварданд, барои чӣ оварданд, шуморо чӣ гӯям акун, оби даҳанҳоятонро тоза мекарданд, ҳар як қадамҳоро меомӯхтанд, ҳатто ба роҳи ҳоҷатхона чӣ гуна рафта омаданҳоро меомӯхтанд. Агар ҳамун вақтҳоро ба ёди худ биёред, баъд шояд фаҳмед ки шумо ба кӣ гапгардонӣ доред, ба кӣ беҳурматӣ доред. ҳурмати муаллим бисёрам як ҳурмати баланд аст. Агар дар ин мавзӯъ чӣ қадарҳо гапу суҳбатҳо кунем, ин хелоҳо кам аст. Як чизро бояд ки дарк кунам ки албатта аз рӯи оне ки ман бисёр дар дохили мактабҳо мегардам, бисёр соҳаи мо дар ҳамин соҳа ки ҳаст мешавад, дуруст аст ки баъзан вақт айб дар худи муаллимҳо ҳам ҳаст. аз қабили дар байни бачаҳо шӯхӣ карданҳо, шӯхиву бозиҳои ҳаргуна карданҳо, суханҳои лоқу аз рамка берун гуфтанҳо ва дар назди ҳамун шогирдони худ нос ва сигарет кашиданҳо, ҳар гуна шояд ки айб аз ҷониби худашон ҳам сар мезанад, аммо устод аст. ба ҳар ҳол боз рух медиҳад ҳолатҳое ки шуморо ноҳақ сарзаниш мекунанд. Шумо ягон гуноҳро накардед, каси дигар кард ва омад айб дар сари шумо шикасту шуморо сарзаниш кард. Устод ҳеҷ гам нест. Як бор бардоштед, ин қадар заҳмата барои шумо кашид ку, ин қадар умраша барои шумо сарф кард ку, мӯи сараша барои шумо сафед кард ку. ба ҳар ҳол қадри устода донистан дар кор аст. мегӯям ки қадри устод аз падар беш аст ва аз падар устод дар пеш аст. ман ба он устодоне ки барои фарзандои насли наврас, барои фарзандони ин миллат, барои кӯдакони мову шумо ки хизматҳои шоён мекунанд, хизматҳои шабонарӯзӣ мекунанд, илми худро дареғ намедоранд, ҳар он чизе ки медонанду дар донишу малакаи худашон аст, аз сидқ барои фарзандони мову шумо медиҳанд, сари таъзим фуруд меовардам. аз номи ҳамаи мову шумо худованд умратона дароз кунад. барои хизмат кардан барои ин миллату барои ин ватан мо аз шумо аз замин то ба осмон миннатдор ҳастем ва аз номи бархе шогирдон ва аз номи бархе падару модарон барои шумо гуфтанӣ ҳастам ки расад ҷон бар лаби бечора устод, ки ҳарферо ба шогирде диҳад ёд, то ин ки тифл хонаду соҳиб ҳунар шавад,
устоди меҳрубони ӯ хуни ҷигар шавад. эҳсон ба он кас ки баъди хатми мактабаш зи устоди меҳрубони худ бохабар шавад. шеъре ба номи некат омӯзгор дорам, дар анҷуман ба дастат чун тӯҳфае супорам. баҳри сипоси хотир дастат ҳаме фишорам, миннатпазирам асту доим ба рӯзгорам. зин рӯ бузург ҳастӣ мисли падар муаллим, дар олами маонӣ ҳамроҳбар муаллим. ҳарфе дуруст хондам аз шавқ медамидӣ, ноқис ки менавиштам бар хеш метапидӣ. то сарбаланд бошам бисьёр сар хамидӣ, бори гарони меҳнат бар дӯши худ кашидӣ. зин рӯ бузург ҳастӣ мисли падар муаллим, дар олами маонӣ ҳамроҳбар муаллим. омӯхта бароям одоби гуфтугӯро, во карда пеши чашмам дуньёи орзуро. суде барои мардум бахшанда бин амӯро, дар роҳи бахтёбӣ маънои ҷустуҷӯро. зин рӯ бузург ҳастӣ мисли падар муаллим, дар олами маонӣ ҳамроҳбар муаллим. дар гиру дори ҳастӣ гуфтӣ ки бо ҳунар шав, бар авҷ сар кашидӣ аз қаър бохабар шав. аз дониши замонат пайваста баҳравар шав, дар ҳифзи халқу кишвар фарзанди номвар шав. зин рӯ бузург ҳастӣ мисли падар муаллим, дар олами маонӣ ҳамроҳбар муаллим. тақдири насли миллат бар зиммаи ту бор аст, зин бештар ба дуньё дигар чӣ эътибор аст. омӯзгор он гаҳ мамнуну бахтиёр аст, шогирди бовафояш бар халқ ифтихор аст. зин рӯ бузург ҳастӣ мисли падар муаллим, дар олами маонӣ ҳамроҳбар муаллим. баланд аст аз фалак шони муаллим, бувад ҷонбахши мо ҷони муаллим. набошад неъмате дар ҳарду олам, ҳалол аз пораи нони муаллим. бидон инро ки виҷдони ҳама халқ бувад аз рӯи виҷдони муаллим. агар фардои меҳанро биҷӯӣ, биёб аз файзи эҳсони муаллим. агар армони меҳанро бихоҳӣ, бидон аввал ту армони муаллим. каму беши замонро рост кардан тавон танҳо ба мизони муаллим. куҷо ояндаи рӯшан тавон дид, набошад нури чашмони муаллим. ягон ҳосил ба хоки мазраи таб, магар рӯида бе дони муаллим. бидон парвозгоҳи миллати мо бувад дар рӯи дастони муаллим. нури маърифат ба рӯям боз кард омӯзгор, мурғи иқболам баландпарвоз кард омӯзгор. бесавод будам омӯхт чашмам боз кард, аз алифбо ҳарфи нав оғоз кард омӯзгор. дарси ҳусни хат забону хонишу одоб дод, баҳри дониш ҷустанам дар тоз кард омӯзгор. то кушод бар рӯи мо ҳар саҳфаи илму ҳунар, бар китоби зиндагӣ ҳамроз кард омӯзгор. ӯ ба мо ошно бикард таъриху фарҳанги бузург, дар ҳар ҷое ҷо кард омӯзгор. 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 ӯ ба мо ошно бикард таъриху фарҳанги бузург,
худ ба эҷоз асту сарафроз кард омӯзгор. метавонам ман кунун аз роҳи устодам равам, баҳри бишнидан зи пандам соз кард омӯзгор. вақти он омад ки чун устод мо доно шавем, илм ҷӯй такрор кард омӯзгор. ای معلم چشمه مهر و وفا، ای معلم چراغ رهنما، پند تو باشد غذای معنوی، مهر تو اندر دل ما گشته جا. کردی ما را راهنمود بر راه راست، کجروی گفتی به ما کار خطاست. از تو علم معرفت آموختیم، حرف تو برنامه رفتار ماست. چون پدر غمخوار هستی بهر من، در دل ما کردی جا مهر وطن. دایما فرخنده و بالیده باش، ای معلم راهبری والا سخن. الفبا را به دست من نهادی، برویم صدری معنی کشادی. نخست استادی من در هر دو عالم، برایت سبز گردد برگ شادی. معلم راهنمایی بهترین شد، با انگشت دلش دانش نگین شد. چو راهی رستگاری می نماید، سزاواری هزاران آفرین شد. معلم جام باشد باده دانش، معلم شاعر و سرواده دانش. برای تشنگان زمزم دل، معلم بر صداقت داده دانش. کتابی حکمت و معنا معلم، چراغ در ره فردا معلم. به نیرویی که دارد در بساطش، جهان را کند احیا معلم. عموما دوستای عزیز، درباره استاد، درباره استاد هنر، درباره معلم، درباره تربیتگر، عموما درباره مربیه، هر چیزی که گوییم کم و کم است. آنهایی که بار خاطر بالیده معلم را آشفته حال کردید، بار آنهایی هستید که بار دلشان را رنجانیدید، آنهایی که یک سخنی سخت برایشان گفتید، حتما امروز یا پگاه روید نزدشان، بخشش پرسید و دعای نیک گیرید. اگر خواهید که در زندگی سعادت بلند و روزگاری نیک را سزاوار گردید. خدا نگهبانتان. برای دوسترویکان خردسالی که امروزها به مکتب میروند، دانش خوب و اعلی، آداب نمونوی و در کارها و فعالیت‌های آیندهشان موفقیت‌ها خواهان هستیم. بگذار که برای همین دولت و ملت، خلق و عزیزمان صادقانه خدمتگار شوند.